дар давоми соли ҷорӣ барои хушсифат ва мунтазам таъминоти нерӯи барқ ба истеъмолкунандагон ва тайёрии ҳаматарафа оид ба давраи зимистони солҳои 2017-2018 аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқи Турсунзода як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. аз ҷониби ҷамъият дар зеристгоҳҳои Равшан, Пахтообод, Промзона ва Лоҳутӣ дар давоми соли 2017 корҳои қисман таъмиркунӣ ва ивазкунии асбобҳои барқии сӯхта гузаронида шуда дар ҳолати тақсимоти 10-0-4 киловолтаи нуқтаҳои трансформатори шаҳр ва деҳҳо ҷудокунак ба миқдори 41 адад, муҳофизак ба миқдори 275 адад, барқгир ба миқдори 8 адад васл гардидааст. дар гирду атрофи шаҳр ва деҳҳои шаҳри Турсунзода барои кам намудани сарборӣ трансформаторҳо бо тавоноии ТМ 630 киловолт ампер ба миқдори 1 адад, ТМ 400 киловолт ампер низ ба миқдори 1 адад иваз карда шудааст. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان ما کارمندان شبکه‌های برق تورزا با تصمیم گرفتیم که دوره سال‌های 2016-2017 همه ترانسفورماتورهای سربور را از تعمیر کابینری برآورده شود و ناقل‌ها و ستوپ‌های کارناشیان را از با ستوپ‌های نو و ناقل‌های نو کشیده شد. ما کارمندان شبکه‌های برق تورزا با دستگیری شرکت سهامی خالدگی برق تاجیک و دستگیری خصوصا راهبر کارخانه محترم خالق صلاحیتی که کارخانه ما را از تعمیر کپیتالی برآورده شد، یعنی سالهای طولانی که کارخانه ما با چکشی بام که آب میگذشت از تعمیر نو برآورده شد و با کارخانه ما لباسهای نو و بسیار دستگیری خیلی زیاد کردن. از آن جمله در حدود شهرک پخت‌آباد و 4 جماعت که ترانسفورماتورها زیاده از 64 تا ترانسفورماتور سال 2017 از تعمیر کپیتالی برآورده. ما کارمندان شبکه‌های برق تورزا منطقه پخت‌آباد که امروزه در فعالیت کاری هستیم، در تمام زیرزگاه‌ها که تلفن باوری ما نویسنده شده است، هنگام یگان صدمات تکنولوژی به میان آید کارمندان گروه فوری تنظیمگری ما سر وقت رفته برطرف نمودند به اهالی قوای برق خوش‌صفت تامین می‌نمایند. ҳоли ҳозир дар зеристгоҳи равшани шабакаҳои барқи Турсунзода корҳои таъмиру таҷдид ҷараён дорад. дар солҳои охир эҳтиёҷоти мардуми шаҳри Турсунзода ба қувваи барқ зиёд мегардад. аз ҳамин лиҳоз барои зиёд намудани масоати зеристгоҳи равшан айни ҳол дар зеристгоҳи мазкур корҳои аз нав барқароркунӣ рафта истодааст. муовини сармуҳандиси шабакаҳои барқи Турсунзода Муҳаммадалӣ Сатторов доири рафти корҳои таъмиру таҷдид дар зеристгоҳи равшан чунин иттилоъ дод. зеристгоҳи барқи равшан 235 ба 10 киловолт соли 1963 сохта ба истифода дода шудааст. дар ин муддат бинобар сабаби зиёд гардани талабот ба нерӯи барқ трансформаторҳои қудратӣ ба талабот ҷавобгӯ намебошанд. шаҳри Турсунзода яке аз шаҳрҳои саноатӣ ба ҳисоб меравад. бинобар ин бо шарофати истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз аз рӯз теъдоди корхонаи саноатӣ ва муштариёни маишӣ зиёд гардида истодааст. бинобар ин бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мувофиқаи роҳбарияти ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик дар зеристгоҳи равшан 235 ба 10 киловолт дар соли ҷорӣ корҳои таҷдидӣ ва барқарорсозӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аз тарафи пудратсиони Тоҷик гидроэлектромонтаж корҳо ба анҷом расонида шуда истодааст. дар назар аст ки охири соли 2018 корҳои таҷдидӣ дар ин зеристгоҳ ба анҷом расонида мешавад. ҳамаи муштариён ба қадри лозима ва бо хушсифат таъмин намудани нерӯи барқ таъмин карда мешавад. ғайр аз ин гуна таҷдидҳо барои кам кардани талафоти нерӯи барқ нақши калон дорад. бо мақсади беҳтар намудани ҳолати экологии ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқи Турсунзода, зеристгоҳҳои Равшан, Пахтообод, Промзона ва Лоҳутӣ дар давоми соли 2017 ҳашарҳои дастаҷамъӣ ва дигар чорабиниҳо оид ба тоза намудани гирду атроф ва иншоотҳои корӣ ҳамарӯза доир карда мешавад. муовини директори шабакаҳои барқи Турсунзода Мирзо Исмоилов ба мо гуфт ки дар асоси фармони ширкати саҳомии холдинги кушодаи барқи тоҷик аз 23 январи соли 2017 барои хушсифат ва мунтазам таъминоти барқ ба истеъмолкунандагон ва барои кам намудани талафоти энергияи барқ аз тарафи шабакаҳои барқи Турсунзода як қатор чорабиниҳо ба анҷом расонида шудааст ва дар ин самт корҳо идома дорад. масъулини ҷамъият нақша доранд ки таъминоти қувваи барқро дар соли 2017 бенуқсон анҷом дода дар дигар зеристгоҳҳои шабакаҳои барқи Турсунзода низ корҳои таъмиру аз навсозиро доир созанд. гузориши Диловар Рашидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.